Бародари азизи бузургвор, чӣ сурате дорӣ, яъне чӣ чеҳрае дорӣ, чӣ ранге ҳастӣ, бояд дар сурату чеҳраи худат розӣ бошӣ. Ба чӣ хотир? Наққоши ту, сураткаши ту Аллоҳ Раббулоламин аст. Аллоҳ анами сурате ки дорӣ, анамира барои ту дӯст дошт. Ва фи айи сурати ма шоа раккабак, ва беҳтарин сурат, яъне дӯстдоштатарин сурате ки Аллоҳ аз ту дӯст медошт, ҳамун сурата тура нақшбандӣ кард. Юсаввирукум фил арҳоми кайфа яшо. Раббулоламин мегӯяд: дар он раҳми модаратон, дар он ҷои тангу торик ман шуморо сураткашӣ мекунам, чӣ ранге ки дӯст медорам, чӣ ранге ки мехоҳам. Оё, бародари азиз, аз ин чеҳраи худо, аз ин рангу яъне рӯи худо оё розӣ ҳастӣ ё нест? Бояд розӣ бошӣ, бояд розӣ бошӣ, аммо мағрур нашавӣ, фуреб нахӯрӣ.